май соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт бинои нави муассисаи давлатии меҳмонхонаи истиқлоли дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зиндагӣ ширин шавад то чун асал, ҳаст меҳмондӯст тоҷик аз азал. ҳуҷрае бо номи меҳмон созаду сарзикори хари худ афрозаду. бо ҳамин мақсад зи эҳсони шумо мешавад бунёд меҳмонхонаҳо. зинда бод иқдоми некат пешво, пайрават ҳастем дар ин роҳ мо. дар саҳни иншооти зебову замонавӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти он оғоз бахшида шуд. бинои нави меҳмонхонаи истиқлол аз таҳхона ва 6 ошёна иборат буда 60 ҳуҷра аз ҷумла 4 ҳуҷраи люкс дорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, хуш омадед ба меҳмонхонаи истиқлол. Основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомалӣ Раҳмон, добро пожаловать в гостиницу «Истиклол». 和本月觉得创始人、国家领导人、塔吉克斯坦共和总统亲爱的 Emomali Rahmon， 欢迎来的酒店 Istiqlal。 Founder of peace and national unity, leader of the nation, president of the Republic of Tajikistan, dear Emomali Rahmon, welcome to the Hotel Istiqlal. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои нави меҳмонхона дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҳисоби маблағҳои даромади муассисаи давлатии меҳмонхонаи истиқлол дар муддати 2 сол бо тарҳи муосир ва мутобиқ ба санъати меъмории миллӣ бунёд шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон барои бунёди бинои нави муосири хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе изҳори сипос намуда, иқдоми мазкурро дар раванди созандагиву бунёдкорӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои сокинон муҳим арзёбӣ карданд. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншооти замонавӣ дар шаҳри Душанбе, агар аз як тараф 15 нафар ба кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардида бошанд, аз ҷониби дигар инфраструктури сайёҳӣ дар пойтахт боз ҳам мукаммал шуда, ҷиҳати хизматрасонии сатҳи баланд ба меҳмонону сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ шароити арзанда фароҳам оварда шуд. сохтмони бинои нави муассисаи давлатии меҳмонхонаи истиқлоли дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аз 17 майи соли 2018 таҳти рақами 346 аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нури Шамс бо бастани шаҳрнома бо роҳбарияти меҳмонхона Солиҳзода Пирмаҳмад моҳи феврали соли 2019 оғоз шуда, моҳи марти соли 2021 пурра ба анҷом расид. мо мутахассисони ҷавон миннатдории худро ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонем ки барои мо шароити мусоиди корӣ фароҳам овардаанд. мо талош менамоем ки ба меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар сатҳи баланд хизматрасонӣ намоем. бинои муҳташами меҳмонхона ҳамчунин дорои ошхона бо 90 ҷои нишаст мебошад ки дар он барои меҳмонон 3 вақт ғизои гарму болаззат пешниҳод мегардад. дар меҳмонхонаи нав имкон аст ки дар як вақт ба 50 нафар мизоҷ хизмат расонда шавад. меҳмонхона бо тамоми таҷҳизот, мебел ва дигар лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз буда, хизматрасонӣ дар он ба меъёрҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. илова бар ин мавзеи хушбоду ҳаво ва фазои орому осудаи ин макон аз бартариҳои асосиест ки таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ташаббусҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе дар самти фароҳам овардани шароити арзандаи истироҳативу фароғатӣ ва хизматрасонӣ, хусусан бунёди чунин меҳмонхонаҳо изҳори қаноатмандӣ карда, масъулонро барои истифодаи босамару оқилонаи ин имкониятҳо ва хизматрасонии сатҳи баланд ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ вазифадор карданд.
акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани меҳмонхонаи мазкур ба меҳмонону сайёҳон шароити арзанда муҳайё шуда имкони бештари дастрасӣ ба ҷои хоб ва хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе фароҳам гардид. барои иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхона мутахассисони баландихтисоси маҳаллӣ ҷалб шуда корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ ба иҷро расидааст. бо дар назардошти имкониятҳои васеъи хизматрасонӣ дар бинои нави меҳмонхонаи Истиқлол, ошёнаҳои дуюм, сеюм ва чоруми иншоот ки утоқҳои он дорои шароити арзанда мебошанд, барои пешбурди фаъолияти корӣ ба ширкатҳои ватанӣ ва хориҷӣ пешниҳод мегарданд. мавриди зикр аст ки бинои асосии муассисаи давлатии меҳмонхонаи Истиқлол аз 9 ошёна ва 64 ҳуҷра иборат буда 8 ҳуҷраи он люкс мебошад. бинои мазкур солҳост ки ба меҳмонони дохиливу сайёҳони хориҷӣ хидмат мерасонад. дар маҷмӯъ дар ду бинои меҳмонхонаи Истиқлол 76 нафар кору фаъолият менамоянд ва дар мавриди зиёд шудани шумораи мизоҷон ва расонидани хизмат ба онҳо боз 25-30 нафари дигар ба кор ҷалб хоҳанд шуд.